тай ма чӣ мехоҳӣ то кай ай дилреза хунум ай рӯи хиёнату ду пацанай ту ҷудо шид қадам дар ишқит задум рӯзи сафедум сиёҳ шид ай рӯи ту да пешуд хуни ман мерехт ёддорӣ ӯ пацан ғамат метаҳ ишқи фачш безорӣ бо хиёнат сӯи ма чашм ба диданат зор шид ай рӯи ту бевафо душманум як буд ҳазор шид иқа месӯзум бе ту кай ту мерасӣ ба додум зиндони ғам маконум кай ту мекунӣ озодум рӯзи сиёҳ ба дарди ту мегзара чӣ кор кунум кунҷи хонаи торик ғами тура ки ҷо кунум шаб ҳамдами ситора рӯз да орзуи рӯи ту чӣ кунум дили зорум бо мекаша ба сӯи ту фаромӯш мешаи дил ёди ту лег ишқи ту не фаромӯшид ҳама кор ҳозирам бо рашки ту не дар торикӣ раҳум качи ба нашиди чароғум пайи нохуну дар миён бӯи ту рафай димоғум азобу дарди ишқит сӯзоку оташи дилай биё дубора пешум ки ҳаёт бе ту мушкилай менолам месӯзам хорам карди ашки ман мерезад бо ёдат хорам карди худо ҷо надодим як рӯзе талаб кардам ай ки ма бинолим ки лоиқ нагаштем моҳарда ҳайронам ай пишти ичи чӣ ба мера оби дидам мара ҳичка нафаҳмид худо намефаҳмад чанд қад дур шиди ай ма аю зиёд мер зиёд шид мара партов тарафти раи ту ба ки сиёҳ шид дур ай ма ту хушбахтӣ ободӣ ба манзилит ту хости ки як умр ма биҷангим ба дилим осонум ки биё муҳтоҷи як нигоҳат кардим бо кай меша риштаи ғамакани мерабандӣ захми ароми дарди то охи як умр сӯхтум ай ту ҷидо шидан нахостам ту ҷидомон кардӣ мара мекушаи дил доими чира ёд кардан назан ба ҷонум сӯзан дарди ту кишт меёсуман худо ҷо надодим як рӯзе талаб кардам ай ки ма бинолим ки лоиқ нагаштем моҳарду менолам месӯзам хорам карди ашки ман мерезад бо ёдат хорам карди ман бе ту менолам месӯзам хорам карди ашки